Молодец. Бале. Ассалому алайкум, ҳамватанон. Ин бо охираш ба камтар бо навор бачаҳо мешавад. Кия ёдаш ба аст увари, вақте ки баҳор шавад, бойчичак мебуромад, аз таги барф ёфта меомадем, ки якум шаваму камтар пул ҷамъ кунам гуфта. Мо бисёртар бегоҳӣ мебуромадем хона ба хона, хонаҳое ки пул медоданд, хонаҳое ки қанд, ҳамаашо медонистем, маҳалла ба бо дигар кӯчаҳо ба бегоҳ мебурем. Бо агар наводу конкурента бинем, бо ҳам хел уваригӯе тезтар ҳам мерафтем, гузашта бурем дигар муҳаллава, ки иҳон гаштагӣ наметиҳад. Дара тахтах мекардем, увари гуфта, баъзеҳошон ҷамъ, э, омад, рав гуфта мегурехтем. Э, инҷа бана даро, инҷа мардак арақ мехӯрад, ин ҳамаашо медонистем. Бачаҳо, ҳамин бачаҳотон агар бурояд, ҳамин вай ба агар насиб бошад, ин ҳозир марти 2021, соли оянда агар март равем, бачаҳом ки равам, ҳатман бойчичак ёфта дода, бо дигар бачаҳое ки ҳамин Конибодом вай мекунанд, мефирсонам, барои як гардан урфу одати худомо гум нашавад. Ё як рӯзои нағз, ин як рӯзои, чӣ гӯем, кӯдакӣ. Ман бовари ман, бисёрии шумо рафтагӣ. Ин бачаҳои наводу падару модарашон бинанд, ҷанг накунед, бачаҳои нағз, просто ҳамин кӯдакишон нағз гузарад, бозӣ кунанд, ҳамин хел урфу одати худомо гирифта баранд. Ин дигар шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон мумкин ин вай набошад, ин вайи кӯдакона, як ҳамчун идгардак. Мо дар Конибодом ҳамин вақте ки бойчачак вақти баҳор мебирояд, ҳамина мо аз кӯҳ ёфта, баъд хона ба хона мегардем, ки бо баҳор худомо расон, мана ҳама сиёқ саломат мегиранд, ина бӯса мекунанд, ки ҳамин рамзи баҳор гуфта. Мо ҳам хона ба хона идгардак мекунем, қанд метиҳанд, пул метиҳанд. Ҳамин кӯдакӣ ҳамин хел мекардем. Ин як урфу одати мо. Агар дигар шаҳрҳои Тоҷикистон ин чӣ будагиша нафаҳманд, ҳамин хел бачаҳо гашта, омад омади баҳор ки табрик мекунанд. Ҳаматон раҳмат, худатон эҳтиёт кунед. Вой, чӣ лаб биёр, чи майдаки намоям, хе мекунам. И чё шарм медорӣ? Ман рафта қандои тӯб мекунам. Мана бойчичак биям, худо расон. Молодец. Бале. Майдаки мана мана хе мекунам, рафта бойчичак бозӣ. Ҳафтагӣ пишартяб. Бойчичак. О, ра, и блин, раҳмат. Раҳмат. Тақсим кун, тон, демо тақсим.